бачае ки падвикуб мегуфте ина мошин падвикуб оҳиста оҳиста сумша месупорд ки арзун 650 та бо ҳамаян 650 та хуб мошин Toyota ба тамоми санъат шай занг бизанӣ хуб гӯш кунед чӣ инака ассалому алайкум хуб ҳастед мо дар шаҳри Москва расидем дар сафар будем шаҳр ба шаҳр қариб 20 мошин хато накунам мондагие да ман аялав оҳиста оҳиста рекламашу карда истодам дар Тоҷикистон нашид гуфтед инаки ин мошин чикор карда қиматаи мошин нашид падвикуб ё мардуми шаҳри Уфа инами рақамое ки мебинед дар ай Уфа ҳастай хай бачаҳо метавонед ай дигар шаҳрҳои Москваро мошина бихаред 650 та бародари азиз падвикуб мошин ина падвикуб барои шумо ҳастад ба он хотир ки падвикуб гуфтем метавонед 650 та оҳиста оҳиста 40,000 я 50,000 месупоред хуб ак первоначалша намедонам қадри чанд сумаш метиҳед занг бизанед метавонед бирӯи мошина бибинед бисанҷед илтимос ман чӣ мошине реклама мекунам гарчанд таърифш менам ё соҳибош таъриф мекунанд илтимос сад илтимос санҷида бигиред ина бо бигиред ина ҷара ба ёдтон бигиред баъдам дӯстон азиз агар ки бихоҳед ҳамин мошина падвикуб нали чи намедонам 500 гуфт хато накунам 500 чанд та гуфт фаромӯш кардагиам бигиред ина рақамо дар рӯи экран аз нӯи бобоҷон салом бигиред бигиред оли иҷа хондая иҷа шкода оста оста монда истодам хулоса ҳамин аялав Toyota монда истам аялав ёша хуб бачаҳое ки шумо мана мошин роҳӣ карда будем ман вақт надоштам бахшиш бародаро оҳиста оҳиста монда истам барои вақт набуд дар сафар будем кушодани клиник